бозингарони дастаи мунтахаби наврасони тоҷикистон дар чемпионати футболи осиё 2018 ки чанд рӯз боз дар малайзия идома дорад бо муваффақият ҳунарнамоӣ намуда дар вохӯрии асосӣ бар футболбозони тими Кореяи Шимолӣ аз рӯи силсилаи зарбаҳои пеналти бо натиҷаи 4-2 ғалаба карда ба даври нимфиналии чемпионати футболи осиё 2018 роҳ ёфтанд. ҳамчунин футболбозони навраси тоҷик соҳиби роҳхат ба чемпионати ҷаҳон гардиданд ки соли 2019 дар Перу байни наврасони то 17 сола доир мегардад. гузориши ҳамкорони мо. пайдо намуд ки ӯ бо зарбаи қавию нишонраси хеш дарвозабони тими Кореяи Шимолӣ Ри Киён Вонро маҷбур созад ки тӯбро аз тури дарвоза дар дақиқаи 70 ҳимоягари Кореяи Шимолӣ Рӯҳун аз масофаи дур зарба зад ки он ба гол анҷом намуд. Ба футболбозони ояндаи тоҷик имкон фароҳам овард ки дуюмин шуда ба мусобиқоти қаҳрамонии ҷаҳон Перу 2019 роҳ ёбанд. کشور مبارکباد میگویم بعد از 12 سال منتخب نورسانی زیر 16 ساله کشورمون به چمپیونات جهان راه می‌یابد. ما خیلی شادیم، خیلی خرسندیم. ما با این چمپیونات خیلی تیاری دیدیم. خیلی رحمتی کلام به فدراسیون فوتبال. اول که من با خلاصه میخوام با پیشوای ملت تاجیک ما را تنجیب امانی را داده است. رحمتی کلام. акнун дар сабқати ниманиҳоии чемпионати осиё мунтахаби наврасони тоҷикистон бо ғолиби ҷуфти дигари қуввоозмоии якчорниҳоӣ тимҳои Кореяи ҷанубӣ ва Ҳиндустон нерӯ месанҷад. ин дастовардест ки аз замони соҳибистиқлолии кишвар дуюмин маротиба ба мунтахаби наврасони тоҷик насиб гардидааст. мехоҳем ки футболи тоҷик пеш равад, ҳамин тавр мухлисон моро мухлисӣ намоянд.